дар донишгоҳи давлатии Данғара даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст оғоз гардид. Масъулин дар ифтитоҳ довталабону ҳакамонро бо шартҳои озмун шинос намуда таъкид доштанд, ки барои дар сатҳи баланди ташкилӣ ва шаффоф доир шудани озмуни мазкур ҳама шароитҳои лозима фароҳам мебошад ва иштирок дар он озод аст. зикр гардид, ки бо ташаббусу дастгириҳои бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар қатори самтҳои гуногуни илму маърифат ба соҳаи китобдорӣ низ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда шуд. дар даври вилоятии озмуни мазкур 1161 нафар довталаб аз ҳама шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон иштирок намуда аз рӯи 4 номинатсия байни ҳам рақобат намуданд. мувофиқи нақша озмун то 20 августи соли ҷорӣ идома ёфта беҳтаринҳо ба даври ҷумҳуриявӣ роҳ меёбанд. соли сеюм аст ки ман дар ин озмун иштирок мекунам ва ҳар дафъа ҳар сол боз як чизи наве барои худам мегирам. дар ҳақиқат ҳамаи ҳамон озмунҳое ки бо амри пешвои муаззами миллатамон президенти ҷумҳурии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва алахусус амин озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст нишон дод, ки ҷавонони мо ва қариб ки ҳамаи қишри ҷомеаи имрӯзаи Тоҷикистон рӯй ба маърифат гардонданд, китобхон шуданд, сухандон шуданд, бо тарбия, бо маърифат, бо маданият аксарият боз ба ҳамин рӯй оварданд. дар рӯзи аввали озмун довталабон аз ноҳияи кушониён ва шаҳри норак ширкат варзида донишу маҳорати худро аз рӯи номинатсияҳои озмун дар назди аъзои ҳакамон санҷиданд. аз шавқу рағбати баланди иштирокчиён маълум гардид, ки ҷараёни озмун хеле ҷолиб ва таъсирбахш буд. довталабон, ки аксарияташонро хонандагони муассисаҳои таълимӣ ташкил медод, мазмуну муҳтавои китобҳои хондаашонро бо як самимияти хос шарҳ медоданд. من خواننده صنف ششم مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقمی چیل ناحیه کشانیان. من در این آزمونی با شکوه که نام گرفته است فروغ صبح دانایی کتاب است از نومیناسیون ادبیات جهان اشتراک می‌ورزم. من می‌خواهم هنر و مهارت دانش و ملکه خود را صیقل دهم. من بسیار پاوست‌ها، رمان‌ها، حکایه‌ها، شعرها و افسانه‌ها را از بر نمودم. من سیدعلیه و نورانگیز خواننده صنف سه مؤسسه تحصیلاتی میانه عمومی رقمی 8 ناحیه دنقره میباشم. سال دوم است که در آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است از روی نامیناسیون خواندن و اجرا کردن آثار ادیبان معاصر تاجیک اشتراک می‌ورزم. من زیاده از 50 غزل، 250 بیت از نوع‌های دیگری شعری، 60 رباعی دو بیتی، 4 داستان، 5 رمان، 6 پاوست و 40 حکایه را از بر نمودم. من مجید شهریار خواننده صنف پنجمی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 4 شهر نارنگ میباشم. من در این آزمون از روی نامیناسیون ادبیات کودکان نورسان و آثار شفاهی اشتراک کردن میخواهم. من زیاده از 3500 مصرع شعر، 60 چیستان، 52 اثر، 60 حکایه، 50 افسانه، 40 لطیفه، 60 تزگویک و 75 را از بر نمودم. من میخواهم که در این آزمون سزاوار جای نمایان گردم. мавриди зикр аст, ки мусоидати фаъоли ин ташаббуси созандаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, яъне роҳандозӣ гардидани озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст, баҳри баланд бардоштани завқи китобхонӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвариву сухандонӣ, арҷ гузоштан ба арзишҳои милливу фарҳангӣ ва инкишофи қобилияти эҷодӣ, таҳкими эҳсоси худшиносӣ, ғанӣ гардонидани захираи луғавӣ, тақвияти ҷаҳони маънавӣ ва баландгардонии доираи забондонӣ миёни қишрҳои мухталифи ҷомеа, аз ҷумла хонандагону донишҷӯёни ҳама зинаҳои таҳсилот ва шаҳрвандони кишвар тӯли чанд соли охир бар аъло мушоҳида мегардад. Салоҳиддини Неъмат, Завқибеки Абдурахмон, ноҳияи Данғара, Ахбор.